24 фарзанд. Мен дута инвалида гифта калон кардам. Ҳардушандиам комаш нест. Овқатхӯриш қиҳин. Худам баъди инҳое гифта калон кардам, бо худам дута дига писарчадор шудам. Ку инҳоям хиёлам дуруст карда, орзу ҳавасаш бирасонам. Мактаба мерам гуфтос. Овқатхӯриҳошон қиин. Ку ҳамба ҳамин халқи тоҷикам ёрдам мепурсам. Ҳамчун модар манам мехоҳам ҳаминҳои орзу ҳавасаш бирасонам. Хоҳишам ҳамин, ҳаминҳои хиёлам комошонро нақс кунам. Комошон комаш нест, ҳардушан дидам. Хай инаш грижа буд, грижаша вай кардим, дуруст кардиму. Ку ҳозир мактаба мерам, мегӯяд, гапаша гуфта наметавонад. Ё ягон нафаҳмадага имо ишора карда мегӯяд. Ҳамахе. Мо духтур будем, ина хе комаш хе резинка заказ мекардиянд, а хориҷа заказ мекардиянд. Ҳамба қимат будааст, ҳар якташ ба 10 000 мешудааст. Ман ҳамин моҳи шарифи рамазонанда ҳамин бачаҳои маъюбам аз саховатмандон ҳамин вай мекунам, дасти ёрӣ дароз кунам ҳамин бачаҳом ба ҳаминҳо ёрдам диҳанд, ҳаминҳои ҷарроҳиш ба.